дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. қонуни ҷадид барои додани маълумоти дурӯғ барканорӣ аз мақом пешбинӣ шудааст. тоҷикистон ба додаҳои русия дар мавриди шумораи муҳоҷирони ғайриқонунӣ бовар надорад. саидмурод давлатов мактаби оксфорд месозад. роҳбарон дидан карданд. размикори тоҷик любимчики рамазон қодировро шикаст. дар ӯзбекистон ба иллати паҳншавии коронавирус боз маҳдудиятҳо ҷорӣ карда шуд. бар асоси қонуни ҷадид ки палатаи болои парлумони тоҷикистон қабул кард, барои пешниҳоди иттилои бар дурӯғ дар бораи молу дороӣ барканорӣ аз мақом пешбинӣ шудааст. дилшод раҳмон, раиси кумитаи маҷлиси миллии тағйирот ба қонун дар бораи судҳои тоҷикистонро муаррифӣ намуд, ки барканорӣ аз мақом барои иттилои дурӯғ дар бораи дороиро пешбинӣ кардааст. минбаъд судяе ки дар бораи даромад ва вазъи молу мулкӣ маълумоти бар дурӯғ пешниҳод менамояд, аз вазифа бозхонд ё озод карда мешавад, таъкид кардааст раҳмон. қаблан шермуҳаммади шоҳиён, раиси додгоҳи олӣ, изҳор дошта буд, ки ворид намудани талабот вобаста ба пешниҳоди эъломияи даромад ва вазъи молумулкӣ аз ҷониби судя бо мақсади роҳ надодан ба сӯистифодаи вазъи ҳуқуқӣ ба манфиати шахсӣ, гурӯҳӣ ва дигар манфиати ғайрихизматӣ равона гардидааст. бар асоси тағйирот ки палатаи болои парлумон қабул кард, раиси суди олӣ ва раиси суди олии иқтисодӣ дар доираи ваколат, сардорони раёсатҳо, шуъбаҳо, сармутахассисон, мутахассисони пешбарро ба кор қабул ва аз кор озод мекунанд. ба президенти мамлакат дар мавриди шумораи судяҳо, сохтор ва шумораи воҳидҳои кории дастгоҳҳои судяҳо пешниҳод ирсол менамоянд. русия эълом намудааст, ки дар қаламрави кишвар 247 000 муҳоҷири тоҷик ба таври ғайриқонунӣ иқомат мекунанд, аммо ҷониби тоҷикистон ба ин омор бовар надорад ва исрор меварзад, ки дар ин самт зиёднависӣ сурат гирифтааст. зоҳир мирзоев, роҳбари намояндагии вазорати меҳнат дар робита ба теъдоди муҳоҷирони ғайриқонунии тоҷикистон дар русия ба манобеи риа новисти хабар додааст, ки ин адад чандон ба воқеият рост нест. ӯ мегӯяд, вазорати корҳои дохилии русия теъдоди муҳоҷирони ғайриқонуниро бар зиёд ҳисоб кардааст. ин рақам дар тӯли солҳои зиёд ҷамъ шудааст. дар тӯли 5, 10, 15 сол мо гумон дорем, ки аксарияти онҳо бо ҳуҷҷатҳои дигар ба тоҷикистон рафтанд ва ҳоло дар он ҷо қарор доранд, гуфт мирзоев. ёдрас мешавем, ки қаблан муовини вазири корҳои дохилии федератсияи русия Александр Горовой аз намояндагони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил талаб кард, ки бо муҳоҷирони ғайриқонуние, ки дар русия қарор доранд, корҳои профилактикӣ анҷом диҳанд, то ин масъала ба ихроҷ нарасад. тибқи маълумоти вазорати корҳои дохилӣ 247 000 шаҳрванди тоҷикистон ғайриқонунӣ дар қаламрави федератсияи русия қарор доранд. рақамҳои муқоисавӣ барои озарбойҷон, қирғизистон, ӯзбекистон, украина ва арманистон низ эълон карда шуданд. саидмурод давлатов, соҳибкори тоҷик, ки бо китобу дарсҳо дар мавриди тиҷорату пулёбӣ шинохтааст, то соли нави хониш дар шимоли тоҷикистон мактаби оксфордро фаъол месозад. раиси шаҳри хуҷанд мегӯяд, сохтмони мактаби оксфорд дар минтақаи шимолу шарқии шаҳр бо сармоягузории саидмурод давлатов идома дорад. ба иттилои манбаъ, субҳи рӯзи якшанбе санаи 8 апрел раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси шаҳри хуҷанд Фирдавс Шарифзода аз ҷараёни бунёди ин муассисаи шакли нави таълимӣ боздид намуданд. бинои мазкур бо тарзу усули хосаи меъмории донишгоҳи шаҳри қадимаи Оксфорди Британияи Кабир бунёд гардида истода, дорои тамоми имконоти таҳсилу иқомат ва фаъолият мебошад, омадааст дар иттилоия. раиси шаҳри хуҷанд афзуд, иншооти мазкур дар арафаи 30-мин солгарди истиқлолияти давлатӣ дар соли хониши нави 2021-2022 мавриди истифода ва баҳрабардорӣ қарор хоҳад гирифт. интизор меравад, ки мактаби Оксфорд 450 хонандаро ба таҳсил фаро гирад. Саидмурод давлатов мегӯяд, дар ин маҳзани таълимӣ усули таълими байналмилалӣ ва замонавиро роҳандозӣ менамояд. Раҷаббой Аҳмадзода ба Давлатов барои иҷрои босифату саривақтии корҳо дастур дода, изҳори умед кардааст, ки хатмкунандагони ин муассисаи таълимӣ дар оянда ба муассисаҳои олии Аврупо дохил шаванду ба ватан хизмат кунанд. Азам Ғафуров, размикори 27-солаи тоҷик, ки то ҳол 13 қувваозмоиро бо 11 бурду 2 бохт ҷамъбаст кард, дар бораи фаъолияти варзишию зиндагиаш мусоҳиба додааст.
ӯ дар шарҳи шикасташ дар ду сабқат гуфт дар созмоне ки феълан ҳунарнамоӣ мекунад ҳарифон пурқувватанд ва шикастҳо баёнгари онанд ки бояд бисёртар машқ карду омодагӣ дид. ғафуров дар суҳбат бо телевизиони варзиш гуфт аз миёни 13 рақобат хотирмонтаринаш бо Имран Бокуев буд ки яке аз любимчикҳои Рамазон Қодиров президенти Чеченистон мебошад. ӯ афзуд дар пайи пирӯзияш бар Бокуев ки онро бисёриҳо интизор надоштанд унвону хол гирифт ва чун сабқати ҷолибтарини он шом дониста шуд. Рамазон Қодиров президенти Чеченистон як мерседес низ тӯҳфааш кард. ғафуров гуфт бо он мерседес як сол гашт аммо чун ба манзил ниёз дошту маблағи кофӣ наёфт онро фурӯхт. Размикори тоҷик инчунин аз он қисса кардааст ки пас аз хатми мактаб нияти сафар ба муҳоҷирати меҳнатӣ ва ҷамъ овардани маблағи кофӣ барои таҳсилу манзилиро дошт, чун падараш низ муҳоҷир буду модараш хонашин. ӯ илова намуд ки вақте аз шаҳри Иванова барои довталабони дохилшавӣ ба академияи кишоварзӣ омаданд, падараш чорвои хонаро фурӯхту барои таҳсили фарзандаш дод. Размикори тоҷик мегӯяд ихтисосаш технологияи коркарди гӯшт ва маҳсулоти гӯштӣ мебошад ва дар зимн тавзеҳ дод ки нияти кор дар ин соҳаро надошт, балки онро чун имкони берун рафтану таҳсил дар хориҷ истифода намуд. ғафуров мегӯяд соли аввал барояш мушкил буд, чун забони русиро хуб намедонист ва дар баробари таҳсил инчунин кору машқи варзишӣ низ мекард. ӯ муътақид аст ки вақте одам хоҳиш дорад соҳиби ҳама чиз шуданаш имконпазир аст. мактабҳо ва кӯдакистонҳо барои 2 ҳафта баста мешаванд. Инчунин ҷойҳои нишаст дар нақлиёт ва чойхонаҳо маҳдуд хоҳад шуд. мақомоти ҷумҳурии Ӯзбекистон аз 18 апрел боз чораҳои карантинаиро роҷеъ ба паҳншавии коронавирус дар кишвар пурзӯр хоҳад кард. иттилоъ додааст хадамоти матбуотии Вазорати тандурустии Ӯзбекистон. аз ҷумла дар сурати ошкор намудани сироятёбӣ ба коронавирус мактабҳо ва боғчаҳо ба карантина фаро гирифта мешаванд ва барои 2 ҳафта баста мешаванд ва шумораи ҷойҳо дар нақлиёт ва чойхонаву тарабхонаҳо низ маҳдуд хоҳад шуд. чунин чораҳо дар Ӯзбекистон пас аз ошкор шудани навъи нави коронавируси африқоӣ дар кишвар андешида шуд. ба кишвари мо навъи нави коронавируси африқоӣ ворид гаштааст ва маркази технологияҳои муосир дар якҷойгӣ бо хадамоти санитарию эпидемиологӣ онро омӯхтаанд. ҳоло таҳлили амиқ идома дорад, гуфт Арипов дар ҷаласаи комиссияи ҷумҳуриявии мубориза бо коронавирус. сарвазир ёдовар шуд ки дар аввали сол дар ҷумҳурии Ӯзбекистон шакли нави коронавирус бритониёи бештар миёни кӯдакон паҳн ёфт ки пас аз он як қатор мактабҳо ва кӯдакистонҳо дубора баста шуданд. ба гуфтаи ӯ сироятёбӣ ба вирус дар 6-7% ҳолатҳо дар мактабҳои олӣ ва 11-15% ҳолатҳо дар мактабҳо мушоҳида мешавад. мо ҳанӯз марзҳоямонро бастанӣ нестем. сабаб дар он аст ки мо то ҳол хатареро намебинем, аммо сироятёбӣ аз ҷумла дар мақомоти давлатӣ афзоиш ёфт. сарвазир аз назорати сусти риояи талаботҳои карантинӣ дар кишвар изҳори норозигӣ кард. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. пеш аз интиҳои барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво барои имрӯз санаи 19 апрели соли 2021 шинос мекунам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон имрӯз ҳаво дар шаҳри Душанбе офтобӣ пешгӯӣ карда шуда ҳарорати ҳаво аз 15 то 23 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар шаҳри Хуҷанд офтобӣ дар назар будад, ҳарорати ҳаво аз 21 то 25 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Панҷакен чун дар шаҳрҳои Душанбе ва Хуҷанд низ ҳавои офтобӣ пешгӯӣ карда шуда ҳарорати ҳаво аз 19 то 20 дараҷа гарм мешавад. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.